салом дӯстони беҳтарини ма. Ҳама каса созем, хубем, фарзандотон созанд азизони дилам. Мо ҳам алҳамдулилло ки созем, хубем. Ҳама каса хуш омадем ба канали мо дӯстони азизи ма, беҳтаринои ма. Ҳаматон дар раҳмати Аллоҳ ки мара ин қадар дар WhatsApp дар комментариям менависонед, мепурсен, суроғ мекунед. Ай ҳаматон миннатдорум. ҳамаи шуморо аз барои Аллоҳ дӯст медорум. барои нами хубитон, барои нами қадар меҳрубон будантон беҳад ба худоқатон омӯхта шудагим дӯстон медорум. шумо беҳтаринои маен дӯстони азизи ма. чанд рӯзи видео накардам, чӣ хеле ки медонен охири вақто мехоҳам фақат як рӯз видео мепартом, 5-6 рӯз видео намепартом. хай ягон сабабам надора духтаро, ягон сабаби важни надора. Просто мехудам чӣ хеле шудагим имрӯз мепартом, пага мепартом, имрӯз мепартом, пага мепартом. бароям қадар хай кӯшиш мекунам ки бисёр партом. лайкотон намонем, подписатсия кунен. ман иншалло ки шумо дар тез як видео мепартом духтаро. ҷа духтаро хомшурбоҳа кардам, бо шумо да навор кардам. даиҷа боша оши макаронӣ кардам. хали шумо да навор кардам духтаро. чак-чак тайёр кардам ба ёсамина. чӣ хеле ки шумо медонед, ман ба ёсамина чак-чак кунам. чормағу мавизу хеле чизош намедозам, барои ки намехӯра. фақат ами тухм қат хамирша мекунам, руғанда мепазам. навори пешинара беҳад хушрӯ тамошо карден ва бениҳоят дуои нағз карден, суханои хуб нависонден. ай ҳамаи шумо ман миннатдорум. чанд қадари миннатдорӣ кунам камай, барои ки шумо беҳтаринен дӯстони азиз. духтарои хушрӯи ма, эҷода ма айвал берес як ду чиза кас кардагим. ҳозир як ҷоя мекушоем мебинем ку чӣ хела. ҷа ман кирта заказ кардам, ду та бахма. Мускуларто мекунем чӣ хеле. кирта қати румол шай духтаро. беҳад материалаш муллои маки хеле чеку шифон баринайком хеле ина дастакош оли мепушум. бода шумо нишон метам духтаро. кирта румолай хатш крутай чтарияй не соз будай. осинакош махқулум шид. ранги ам да сурат чӣ хеле будам хеле ай духтаро. беҳад махқулум шид. хушрӯак мошулло. румолакш шарфакш ваҷда як тай дига ҳамира не коричневый цвет коричневый ша духтаро. ишам беҳад хушрӯак. раҳмат мардаҷон. ишам хушрӯак духтаро. ишам оснакшам хеле ҳар душ як хеле просто цветошон дига дига. оли хай бо мепушум бода шумо нишон метам духтаро. айҷода ба ёсамина як тай хеле чи заказ кардам. простину падедали кналочка дошта ки бои махқулоши динарокай чайва заказ кардам. даиҷа палат немта духтаро. намедонам чӣ хеле ай созай хай мулоимаки хушрӯ нормалне хушрӯакай. 6 дора 6 хай май заказой кардагим даволи хушрӯ китакон хушрӯ артикулошон кадами да дар корай да писани видео мемонад. ҳама да тамошои хуб. видеоро то охир тамошо кунед. лайкотона монед духтаро. духтарои хушрӯи ма, даиҷа боша кам тарак харид кардем. распаковка чек кардам. ёсамин мультик тамошо дошт. дига озвучкаш кардам. баъд хеле ятаятам нишон дадам. охир мондам нишон дадам духтаро. барое ки баъзе одамо менависанд ки распаковка чек накун. бо бисёриҳо менависонанд ки распаковка чек бикун. барои он қадар инами охирон распаковка чек мешава. ҷайст ки ман харид кардам нишон наметам. барои бисёриё нодидаам хеле гапо менависонанд. ин чиз мада намефора.
охирон распаковка чеки мо духтаро чезасаминак дая пупшак харидем шумо да навориш кардам нишон додам ира ами пешхонамон харидем ана михи азизони дили ма духтарои хушрӯи ма ҷама ҳама чизакума ҷобаҷо кардам қитиёра шуштам қоқшавам ба помидор бодрингу чизома медозам контейнерода инҷа сабзиёра мондам духтаро ҳама чизакума яъни ма кардам хушрӯак чизакума хушрӯа мондам аз чизҳои дигари харидаги ман нишон медам дӯстони азизи ман касе ки каналам нав медроя агар маҳқул шид ҳатман подписатсия кунед колокольчика биҷиқен ки видеои нав ба нави мара тамошо карда битонед видеои имрӯза агар дар шумо маҳқул шуда бошад лайкотона бимонед духтаро лайк бе пулай аз шумо ҳеҷ намерава просмотр бисёр мегира видеои мо ман хирсанд мешам бо кӯшиш мекунам ки тез тезак шумода навор кунам беҳтарине ма дар ҷая номер мемонам ширкати атоми касе ки регистратсия шудагӣ нестай я наставники беҳтарина шумода тавсия метиҳам бидроен қатиш кор кунед апаҷон беҳтарини инсонай кор беҳад хубай духтаро шумо дар 6 моҳ як бор дар 2000 рубли русӣ харид мекунед тамом духтаро бисёр одам намековен ай званиётон намеғалтен балотон намесуда марҳамат кунед бидроен қатъи апаҷони ма кор кунед алён канали ма салом расонед шумо да бо хуштутар мефаҳмонанд духтаро дар иҷа боша хеле макарон ошневу макарони ба картошкавам хеле тайёр кардам я нонак пухтам бо шумо да видео кардам духтаро иншолло ки кӯшиш мекунам ҳар хел пухтупазакҳо кунам чанд қашид дар каналам пухтупаз нестай кӯшиш мекунам пухтупаз кунам шумо да видео кунам нишон битам дастгирӣ кунед дӯстони азиз бо мегӯм ки ма худам ягон сабаб надора видео кардани ма худам ами мегӯм хай имрӯз видео мекунам хай пага видео мекунам хай имрӯз видео мекунам мебинам ки як ҳафта гузашта атак ягон сабаби хеле чӣ надора важни надора ки ма видео намекунам ада иҷа боша шавҳарам ош оварданд ма шумо да видео кардам духтаро ай чойхона ма худам ош мекунам чия бо яке дилам хел ош кунам кам мехӯрам да ма гуфтам ки ай берам биёр ошум форид ошинем хеле сафеди хеле ошама вообще нағз намебинам хай хӯрдем намехай духтаро ошои худам 200 бор соз буд хай бо шавҳарам овардан гуфтам ба мазае хӯрдам намехай духтаро хушрӯи ма ки ранги маям хеле ош мекуна худоша кам мехӯра оши хушрӯ мекунам безеб намекунам кам мехӯрам просто вақти тайёр кунам амра Yosamин